салом шунавандагони азиз, шарҳи чамъбастии хабарҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои муҷир мешунавед. имрӯз 28 ноябр, соат ба вақти Москав 19:05. имрӯз дар шаҳри бишкеки ҷумҳурии қирғизистон нишасти сарони кишварҳои узви созмони амнияти дастаҷамъӣ ба кори худ оғоз кард, ки дар он роҳбари кишвари мизбон Сооронбой Жээнбеков, кишвари Беларус Александр Лукашенко, Русия Владимир Путин, Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, Қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаев ва сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян ширкат карданд. созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ дар соли 1992, як сол баъд аз бошхӯрии Иттиҳоди шӯравӣ таъсис дода шуд ва айни ҳол 6 давлати аъзо дорад. ин ҳам бошад собиқ кишварҳои узви Иттиҳоди шӯравӣ Русия, Қазоқистон, Беларусия, Тоҷикистон, Қирғизистон ва Арманистонро дар бар мегирад. созмони мазкур тақвияти сулҳ, амнияти устуворӣ дар минтақа ва ҷаҳон, ҳифзи дастаҷамъии истиқлол, ягонагии марзӣ ва тамомияти арзии кишварҳои узвро ҳадаф дорад. яке аз масъалаҳои калидӣ дар баррасии ин нишаст тақвияти чораҳои амниятӣ дар кишварҳои узв буда, қазия дар аввали моҳи ноябр ба сарҳади давлатии Тоҷикистон ҳуҷуми мусаллаҳонаи гурӯҳи террористии даҳшатафкани ба ном Давлати Исломӣ, ки тибқи маълумоти расмии Тоҷикистон асҳоки Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ворид гардида буданд, баррасӣ низ гардид. коршиносони соҳа иброз медоранд, ки бино ба марзи муштараки тӯлонии Тоҷикистону Афғонистон, ки 1400 километрро ташкил медиҳад, Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша дар мадди назари созмони мазкур қарор дорад, чун ҳама давлатҳои аъзои ин созмон хуб дарк мекунанд, ки хурдтарин хатаре аз он сӯи омӯ ба Тоҷикистон ба амнияти кишварҳои онҳо низ бетаъсир намемонад. ҳамчунин дар рӯзномаи ҷаласа роҳбарони кишварҳои созмони амнияти дастаҷамъӣ дар баробари 17 мавзӯъ масъалаи таҷлил аз 75-умин солгарди ҷанги бузурги ватаниро низ баррасӣ карданд. Сергей Лавров, вазири корҳои хориҷии Федератсияи Русия, ҳангоми суханронӣ дар Академияи дипломатии Қирғизистон таъкид дошт, ки ташкили нодурусти раванди муҳоҷират ба мушкилоти зиёд оварда мерасонад ва инро бояд бо пешбурди корҳои фаҳмонидадиҳӣ ва роҳандозии тадбирҳои зарурӣ дар ҳалли мушкилоти соҳаи муҳоҷират расидагӣ кард. Сергей Лавров ҳамчунин ба корҳои омӯзишӣ ва баландбардоштани савияи забондонии муҳоҷирон на дар Русия, балки дар кишварҳои худашон ишора кард, чун надонистани забон ба он оварда мерасонад, ки муҳоҷирон дар тахт кардани ҳуҷҷатҳояшон ба камбудиҳо роҳ медиҳанд ва ё умуман хатои дигаре мекунанд, ки ин албатта ба вайрон кардани қонунҳои будубош дар Русия оварда мерасонад ва дар натиҷа муҳоҷир ба хатари ихроҷ аз Русия рӯбарӯ мегардад. вазири умури хориҷаи Русия дар ин зимн илова кардааст, ки кормандони вазорати корҳои дохилии Русия, ки масъулияти ҷараёни муҳоҷиратӣ бар уҳдаашон мебошад, аллакай ба ташкили корҳои профилактикӣ миёни муҳоҷирон машғул шуданд. аммо Сергей Лавров назарашро дар ин бора равшантар возеҳ накард, то маълум намоем, ки полисии Русия кадом корҳои профилактикаро дар миёни муҳоҷирон ва чӣ гуна ба роҳ мондааст. як ронандаи нақлиёти боркаш аз Ӯзбекистонро дар Русия ба расонидани зарари ҷисмонӣ ба саломатии намояндаи ҳокимият ҳангоми иҷрои вазифаҳои хизматӣ муттаҳам медонанд. шарҳи воқеа чунин аст, ки ронандаи боркаши ӯзбекистониро дар роҳи Могилка-Круловка дар ноҳияи Руднянски вилояти Смоленск кормандони гумруки ин вилоят барои тафтиши ҳуҷҷатҳо боздоштанд. аммо чӣ тавре маълум гардидааст, ронанда ба кормандони гумрук итоат накарда ҳаракатро идома медиҳад, ки ҳангоми кӯшиши боздошти ронанда сардори дастаи таъиноти зудамали собри хадамоти федералии гумруки Русия оид ба вилояти Смоленск аз пояш ҷароҳати вазнин ба саломатӣ мебардорад. кумитаи тафтишотӣ дар нақлиётбудаи шаҳри Москав аз рӯи ин ҳодиса бо аломати моддаи 318 қисми д кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия парвандаи ҷиноӣ оғоз намуда буд. додгоҳ бошад ронандаи нақлиёти боркаши ӯзбекистониро дар ин ҷиноят муҷрим шинохт ва ӯро ба 2 соли зиндони низомашумумӣ равона намуд. сомонаи хабари Спутник бо иттилоъ ба идораи умури муҳоҷирони ҷумҳурии Лаҳистон хабар медиҳад, ки дар 9 моҳи соли ҷорӣ 77 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон аз ин кишвар дархости паноҳандагӣ карданд.
якуб дудзияк сухангӯи идораи умури муҳоҷирони лаҳистон гуфтааст ки шумораи умумии дархостҳои паноҳандагӣ танҳо 18 ададашон қонеъ карда шуда ба бақия ҷавоби рад дода шудааст. ҳамчунин гуфта мешавад ки дар 9 моҳи соли 2018 беш аз 144 нафар шаҳрвандони тоҷикистон аз ин кишвари узви иттиҳоди аврупоӣ дархости паноҳандагӣ намуданд. ин шумора тибқи оморҳо дар ҳамин давраи соли 2017 бошад ба 85 адад баробар будааст. додгоҳи ноҳияи орҷоникизиски новокузнецки Русия як зодаи Тоҷикистонро ки аз ӯ Қутбиддин Набиев ном бурда мешавад ба 16 соли зиндони низомаш сангин маҳкум кард. дар айбнома зидди Қутбиддин Набиев гуфта мешавад ки соли гузашта номбурда маъшуқашро куштаву дороиҳои хонаро ба яғмо бурда хонаро оташ мезанад. гурӯҳи наҷоти зудамали хадамоти оташнишонӣ саривақт ба ҷои ҳодиса ҳозир мешаванд ва аз хонаи оташзада модари пири ҷавонзанро дарёфт мекунанд. аз рӯи гуфтаҳои портали CTN Қутбиддин Набиев ки чанд муддат аз маъшуқааш пул мегирифтааст, баъди як ҷанҷоли охирин байни ӯ ва дӯстдухтараш ба ин амал даст задааст. номбурда пурра ба гуноҳи худ иқрор шудааст. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ноҳияи Зубо ва Полянски ҷумҳурии Мордоваи Русия нисбати як шаҳрванди Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ оғоз карданд. манбаъ дар мақомоти умури дохилӣ аз ӯ ном намебарад ва танҳо гуфта мешавад ки ӯ шаҳрванди Тоҷикистон буда бо гумони додани пора ба нозири бозрасии давлати автомобилӣ дастгир шудааст. гуфта мешавад ки дар ҳудуди шаҳраки Яким Сиркиевка нақлиёти ӯро кормандони бозрасии давлати автомобилӣ барои тафтиши ҳуҷҷатҳо доштаанд. дар вақти тафтиши ҳуҷҷатҳо нозирони роҳ шубҳаи дар ҳуҷҷатҳои ӯ дида ин зодаи Тоҷикистонро барои маълум намудани ҳолатҳои ҷой доштани будубоши ғайриқонунӣ дар ҳудуди Русия ба шуъбаи полис мебаранд ки дар он ҷо шахси гумонбар ба кормандони бозрасии давлати автомобилӣ додани маблағ ба сифати пораро пешниҳод мекунад. айни замон ӯ дар гумонбарии додани маблағ ҳамчун пора ба нозирони бозрасии давлати автомобилӣ гумонбар буда тафтишоти қазия идома дорад. хонандагони тоҷик дар озмуни байналмилалии арифметикаи зеҳнӣ 2019 мақоми аввалро касб карданд. озмуни байналмилалии арифметикаи зеҳнӣ 2019 имсол дар ҷумҳурии Гурҷистон доир гардидааст. дар ин озмуни байналмилалӣ Тоҷикистонро 7 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилотии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон намояндагӣ доштанд. дар ин озмуни сатҳи ҷаҳонӣ хонандагон аз Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Туркманистон, Ӯзбекистон ва кишварҳои Аврупо низ ҳузур доштааст. хотиррасон мекунем ки озмуни байналмилалии арифметикаи зеҳнӣ 2019 рӯзи 22 ноябр дар Гурҷистон бо tashabbusi Ассотсиатсияи ҷаҳонии арифметикаи зеҳнӣ гузаронида мешавад. имсол аз беҳтарин дастовардҳои ба дастовардаи хонандагони тоҷик дар ин озмуни сатҳи байналмилалӣ мебошад ки онҳо суперҷом ва мақоми аввалро касб кардаанд. шунавандагони азиз, як эълон низ дорем. шоми 29 ноябр соати 18 ба вақти Москав дар студияи марказии радиои Муҳоҷир бахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо бо ҳуқуқшиносони соҳаи муҳоҷират доир мегардад. шумо метавонед саволҳои худро вобаста ба гирифтани манзили иқомати будубош дар қаламрави Федератсияи Русия, ба расмият дарораи ҳуҷҷатҳо, тибқи талаботи қонунгузории меҳнат ба кор даромадан ва аз кор хориҷ гаштан, гирифтани музди меҳнат аз корфармо ва ё кордиҳанда, ҳимояи худ дар мақомоти суддӣ, муносибат бо пулис ҳангоми вохӯрдан ва ё муроҷиат ва гузаштани хатти сарҳади давлатӣ ба радиои Муҳоҷир тариқи SMS паёмак дар шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Instagram, Imo, ВКонтакте ва ё дар WhatsApp бо шумораи 8965 151 0410 8967 111 5646 саволи худро бифиристед ва ё дар ҷараёни барнома ки бо пахши мустақим доир мегардад занг зада ба суолҳои худ ҷавобҳои мушаххас гиред. фаромӯш насозед, пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо шоми ҷумъаи 29 ноябр соати 18 ба вақти Москав оғоз мегардад. дар охири нашри хабарӣ, шунавандаи азиз, шуморо бо вазъи боду ҳаво барои пагоҳ 29 ноябр ошно месозем. дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои атрофи пойтахт ҳаво бебориш гуфта мешавад. рӯзона гармӣ аз 8 то 13 дараҷа, шабона то 2 дараҷаро дар бар хоҳад гирифт. дар Москав пагоҳ бориши борон пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво рӯзу шаб мӯътадил буда то 2-3 дараҷаи гармиро
дар бар мегирад. Дар Санкт Петербург низ пагоҳ боришоти борон пешгӯӣ мешавад. ҳарорат рӯзу шаб якхел буда 2-3 дараҷаи гармиро дар бар мегирад. дар Екатеринбург ҳавои кам абри тағйирёбанда дар назар аст. ҳарорати ҳаво рӯзонаву шабона хунукии 6-7 дараҷа гуфта мешавад. дар шаҳри Рязан низ шаби 29 ноябр боришоти борон дар назар аст. ҳарорат рӯзонаву шабона мӯътадил буда доираи 1 то 3 дараҷаи гармиро дар бар хоҳад гирифт. дар Новосибирск ба фарқ аз дигар минтақаҳо ҳаво пагоҳ кулан тағйир мекунад. рӯзонаву шабона бориши барф пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво сард шуда рӯзона хунукӣ то 17, шабона то 13 дараҷаиро дар бар мегирад. дар Оренбург ҳаво пагоҳ рӯзона то 11, шабона то 6 дараҷа сард мешавад, вале боришот дар назар нест. дар Красноярск бошад пагоҳ барф меборад. ҳарорати ҳаво рӯзона паст шуда хунукии 10-15, шабона то 9 дараҷаиро дар бар мегирад. шарҳи мустақими хабарҳои рӯзро аз студияи марказии радиои Муҳоҷир шунидед. шунавандаи азиз, саломату сарбаланд бошед. соати 18 ба вақти Москав, соати 20 ба вақти Москав, шунавандаи азиз, барномаи шоми ғарибонро интизор бошед.